салом дӯстон, ин ҳафта Барселона 125-мин солгарди худро ҷашн гирифт, аммо футбол чӣ будани ҷашнҳоро намедонад. Пас аз хушҳолиҳо дастаи Ханси Флик ба мушкилоти нав рӯбарӯ шуд. баъд аз бозиҳои мунтахабҳо бисёре аз бозингарони асосӣ ҷароҳат бардоштанд. ғайр аз ин, Касадо дар бозии гузаштаи Барселона аз майдон бо сабаби корти сурх гирифтанаш хориҷ шуда буд. гарчанде ки Де Йонг ва Гави ба даста баргаштанд, аммо мушкилот боқӣ монданд. дар Виго Барселона пирӯзиро аз даст дод. Сабабаш бошад, дар 5 дақиқаи охир 2 гол қабул кардани даста шуд ки ин боиси норозигии сармураббӣ гашта буд. имрӯз Барселона бояд исбот мекард ки на танҳо таърихи бузург дорад, балки ҳоло ҳам қувват ва хислат барои мубориза бо мушкилотро дорад. аммо афсӯс, корҳо тавре ки пешгӯӣ мешуд, пеш нарафтанд. ҳоло ба абзори бозии доиркардаи Барселона муқобили Лас Палмас мегузарем, вале агар шумо бозиҳоро мустақиман бо мо тамошо кардан хоҳед, пас ба телеграм-канали мо худи ҳозир дар омада обуна шавед. силка дар описанияи зери навор. ёдовар мешавем ки Барселона дар рӯзи Зодрузаш тӯҳфаи хубе барои рақиби худ дастаи Реал Мадрид кард. агар дастаи шоҳона муқобили Хетафе дар бозии дар пеш истодааш ғалаба ба даст орад, бо назардошти бозиҳои захиравиаш садри ҷадвали Ла Лигаро аз худ мекунад. шумо бошад метавонед фаворити худро дар ин бозӣ бо 1x интихоб кунед. он ҷо регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё дастрас мебошад. ана барои шаҳрвандони Тоҷикистон бошад то 8000 сомонӣ бонус дар аввалин пардохт бо промокоди TG БАРСА пешниҳод мешавад. силкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. ҳайати интихобкардаи Ханси Флик муқобили Лас Палмас чунин буд. ба назар мубориза барои унвони чемпионӣ дар Испания боз ҳам ҷолибтар мешавад. Реал Мадрид имкон пайдо кард ки фосилаи имтиёзҳояшро бо Барселона камтар кунад, зеро каталониҳо ба таври ногаҳонӣ дар майдони худ чанде пеш аз дасти Лас Палмас мағлуб шуданд. ин сеюмин бозии пайдарпайи Барселона дар Ла Лига мебошад ки бохтанду имтиёз аз даст доданд, чизе ки аз соли 2021 инҷониб рӯй надода буд. аммо воқеан сенсатсия дар он аст ки маҳз Лас Палмас ки солҳо аз Барселона мағлуб мешуд, тавонист таърихро дигар кунад. охирин пирӯзии онҳо бар каталониҳо дар соли 1986 буд. ана дар сафар бошад, ҳанӯз дар соли 1972 пирӯз шуда буданд. ин бозӣ шояд зебогии футболи ҳамешагии Барселонаро нишон дода натавонист. сунбур, муборизаҳои зиёд, хатогиҳои пайдарпай ва танаффусҳои зиёд бозиро аз қаҳрамонии эҷодкорӣ дур сохт. Барселона ба таври доимӣ наметавонист ба услуби хоси худ баргардад, дар ҳоле ки Лас Палмас бо қувва ва азми бузург гоҳе бо бахт аз ҳамлаҳои каталониҳо муҳофизат мекард ва аз камтарин имкониятҳои худ дар зидди ҳамлаҳо истифода бурд. голи якум дар нимаи дуюм аз ҷониби Сандро Рамирес зада шуд. ба он Рафиня тавонист бо зарбаи олияш ҷавоб гардонад, аммо ин кифоя набуд ки каталониҳо бо боварӣ бозиро давом диҳанд, чунки Фабио Силва аз озодӣ дар нимаи майдони Барса истифода бурда пешсафии дастаашро таъмин кард. Барселона мисли аксари дастаҳои аврупоӣ ҳоло дар як марҳилаи душвори мавсим қарор дорад. савол он аст ки ин давраи ноумедкунанда то кай идома хоҳад ёфт? барои беҳтар кардани вазъият вақти кофӣ ҳаст, аммо оё онҳо қодир ҳастанд ки зуд аз ин буҳрон берун шаванд? дар ҳоли ҳозир ба назар мерасад ки Барселона дар марҳилаи хулоса баровардан қарор дорад ва ҳар бозии оянда метавонад барои онҳо сарнавиштсоз бошад. шумо оиди бозии доиршуда чӣ гуфтаниҳо доред? ҳатман фикри худро дар комментария қайд кунед ва наворҳои ҷадидро мунтазир бошед. то боздид дӯстон.